Санаи 21 март ҷашни Наврӯз ва рӯзи умумиҷаҳонии кӯдакон ва шахсони дорои синдроми Дауна мебошад. Аз ин рӯ дар ташкилоти назари дигар чорабинӣ бахшида ба ин ду ҷашн баргузор гардид. Дар он кӯдакони дорои синдроми Дауна ва волидайни онҳо ширкат варзиданд. Дар ҳамин ташкилоти назари дигар мутахассисони пуртаҷриба бо кӯдакон терапияҳо мебаранд. Самти асосии ташкилоти мо ин ёрӣ расондан ба кӯдакон ва фарогирӣ ба таҳсилоти умумӣ. Бисёри хайрхоҳон, савобҷӯйҳо ба мо ёрдам доданд барои ташкил намудани ҳамин чорабинӣ. Мо бисёр ба онҳо миннатдории худро изҳор менамоем. Дар ташкилоти назари дигар беш аз 200 нафар кӯдакони дорои синдроми Дауна ба қайд гирифта шуданд. Онҳо дар марказ машғулиятҳо мегузаронанд. Фарзанди Маҷуда Юлдошова низ ба ин марказ меояд. Ӯ мегӯяд, ки баъд аз ба ин марказ омадани писараш суханронияш беҳтар шуд. Фарзанди ман аввалин бор ба инҷо омад. Дар инҷо ин дар нутқшиносӣ машғул шудан, ба ин нутқаш ва ривоҷ ёфт, нақш беҳтар шуд ва инчунин дар арт-терапияро бисёр дӯст медорад. Дар арт-терапия ва бисёр рассомиро дӯст медорад. Писари ман ҳозир 14 сола шуд. Хай пешравӣ бисёр нағз, фаъолиятҳои беҳтар иҷро мекунад дар инҷо. Дар чорабинии идона кӯдакони дорои синдроми Дауна дар васфи Наврӯз, Модар ва Тоҷикистон шеърҳои пурмазмунро қироат карданд. ғайр аз ин дар чорабинӣ як мутахассис аз кишвари Швейтсария низ иштирок дошт. Ба гуфтаи худаш ӯ волонтёр аст. Дар марказ бо кӯдакон машғулиятҳо мегузаронад. Ман физиотерапист ва бо кӯдакон машқ мекунам, бозӣ мекунам ва дар назари дигар ҳозир ҳам камкак ёрӣ метинам. Ман мисли волонтер ва ман бисёр хурсанд имрӯз қадди шумо шинос мешавам ва бисёр хурсанд имрӯз. Табрик шумо. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур ин дастгирӣ намудани қишри ниёзманди ҷомеа ва ба ин васила ворид намудани онҳо ба ҷомеа мебошад.